Ассалому алайкум дӯстон ва бародарон ва тамошобинони аҳли Ютуб ва подписчикони Усмон ТВ. Касе ки дар канал меҳмон аст, ҳатман подписаться кунед ва дастгириам фаромӯш накунед дӯстон. Яктаи лайкам биҷақед баҳри пешравии канали мо. Фикри худро дар комментария бинависед. Иншалло кӯшиш мекунем бародарон ба фикри шумо ҳам кор кунем. Имрӯз омадем мо бозори ноҳияи Хуросон, бозори Уялӣ. Медроем чӣ намуди моле ҳастанд бародаро, то қадр имкон барои шумо пешкаш мекунем, нархнавошам мепурсем. Рафтем, видеои имрӯзаи мо сар шуд. Ина бародарон барои шумо ба қачҳои ёш ба навору пешкаш кардем. Ина нигаҳ кунед. Ака, ира чанд гуфтӣ? 38 гуфтум шумо адаша акаҷон. Мега 38 гуфтум, бозор чандаш кард? Бозор 33 32 кашум ака. Бозор 33 32 кадай надоди аша? На бор биненда. Молои хуба. Но алаш бо беҳтарин аст. Молои деҳқонӣ буда. Ина бародарон барои шумо подписчикон гови гусоладор пешкаш мекунем ба навор гирса. Ака, ира чанд гуфтӣ? Ира чанд гуфтӣ? 8000. Бозор чандаш кард? Бозор 700 кадай надодеса. Ина моли беҳтарина барои молкунӣ. Ина бачашам мақсад нарай хуба. Не бо нигаҳ кунед ҷастон, моли хуба тоза ака. 8000 гуфтеса, бозор 7100 кадай надодеса. Не бо бинед, мол бисёр хайна мақсад моли рои гусоладор бисёр. Агар мол гир бошад, биёем мақсад ҳамҷа молои хуб меорем. Ина бургак шуд дига 5 литр шир метамега дар як рӯз. Ина бародарон як моли дига иҷа буда. Ира чанд гуфти ака? Бозор чанд шуд? Мега 8000, бозор 68 кард. Надодеса нашад, набурди наша. Ин моли соза. Мол бисёр дар мол бозор, хай мол бисёр, савдо ҳам соза. Ина бародарон як бақаи дигар пешкаш кардем барои шумо. Ира чанд гуфти ака? 12. Бозор чанд кард? Маълум нест. Мега оли бозор маълум нест, мақсад на бурнигаҳ кунем, моли хуба. Агар харидор бошем, марҳамат биёед. 12 мегад, гирифтанӣ бошем мегад, гап мезанем пеш. Моли хуба. Беҳтарин аст. Тоза. Ина бародарон як бақаи дигар пешкаш кардем. Чанд гуфти рака? 8 кидан агом хуб. Ба 8 бардиан. Мақсад худаш нагуфтеса бозор 8 кардиан шад. Надодеса. Мега 8 камта болотар кунам метем шад. Бихай беҳтарина. Хурдага қа бисёр неакда буд. Шуно якна. Бихай соза. Ина бародарон я бихай беҳтарина. 15 меганша бозор 12.5 кайса меган надодеса. На бинанша. Хасоза. 15 меганша. Мега бозор 12.5 кадесаша надодеса. Хай беҳтарина. Ина бародарон, ина як гови гусоладор бараш мо пешкаш кардем. Акайра чанд гуфтӣ? 10,000 мега. Бозор чандаш ка? Бозор 8.5 кадай надода. Ина бачашам гузбалак хушрӯа, мода. Ина гови беҳтарина барои мол кардани бошед, мақсад гови ширде хушрӯа. На бурбинеша. Моли беҳтарина. Ина бародарон як бихай дига беҳтарин пешкаш мекунем. Ин рака чанд гуфтӣ? 12 гуфтӣ. Сай бозор чандаш кард? Бозор 9,000 карда надодеса. Ина бо нигоҳ кунед хутона. Бихай беҳтарина. Барои бастан беҳтарина. Ина бародарон буқачаҳои беҳтарини барои бастан бариш мо пешкаш мекунем. Ина се тара мега 6,000, ина юра 6.5. На бурбинашона беҳтарина барои бастан. Ина беҳтарина. Ҳаминҷа бибинам шуд тамом. Инамҷа бастагианшон. Ина бародарон бихай беҳтарин бо пешкаш мекунем. 14,000 мега. 14,000 мега. Пули савдо нашида. Беҳтарина. Хабари бастан.